салом дӯстони азиз, фурсат фаро расид. ана ҳама блогеро, ҳама ҳунармандо, ҳами дар санъат ҳавас доранд, нав қадами худшона мегузоранд. ина вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе озмуни калон эълон кардааст барои ролики беҳтарин, барои навори беҳтарин баҳри ватандӯстӣ, баҳри насли навраса тарбия кардан, баҳри табиати зебои ватанмон, баҳри ҳама чӣ наворҳое ки бо ахлоқонай, наворҳое ки ба талаботи замона ҷавобгӯай, наворҳое ки диди хуб дора. ина то 15,000 сомона метавонем ки бародаро бурд кунем. ина бо читон мефора, бо читон мефора. мо вақт саҳна мекардем, мебурдем, бо пул медодем, бо ҳам қаразход мекардем ки вай шава гуфта ина пултон додестиян, ҷавоно бедор шен, ахтона баҷумбонем, пултон додестиян. ина калата кор бифармон, ба савод бошӣ, ба нанг бошӣ, ба номус бошӣ, бихоҳӣ ки актёр шӣ, бихоҳӣ ки блогер шӣ. ина гапи ҳозири замон гуфта бигем, бихоҳӣ ки блогери зури ба таҷриба ҳаматарафа шӣ. ина озмун. марҳамат кунем бародарои азиз, ҳамата даъват мекунем озмунда. ина вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе озмуни калон эълон кард. марҳамат кунем, то 15,000 сомона барои шумо ҳаст. айнами рӯзи дуюм сар шидагай мо ина аллакай видеомона кардем, партофтем. ина бародарои азиз, на сайти озмунтиҷӣ, сайти Душанбе полис. ина марҳамат, озмунтиҷӣ да суавтор мемонену Душанбе полиса отметить мекунед. ина марҳамат бародарои азиз, и хеле вақт, и хеле фурсат дар ягон давру замон нест. ина марҳамат кунед, худтона нишон битен ҷавоно. и гап дар сари ҷавону ё мақсад солхӯрда и хеле гап нест. ҳама метавонад иштирок кунад. марҳамат кунед, ба ҳама бурдборӣ хоҳону касе 15,000 сомона гирифт, ошу шава. худо нигоҳбони ҳамамон, гап нест.